Боз як бизнес идеяи дигар. Соатҳоро бинед, чӣ тез тезак алиши дестиян гум мекунад. Хай, вақтош звук ша ҳама интересный, бо звук ша чирқ чирқ мекунад. Ина аҷоибот сохтагианашина то мехӯр. Ман баҷам о кадомеш батаре дора, то мехӯра. Ина бизнес идея бигири, охи, бародарои азиз. Айвал берис то лаклак маркета пир кунем, корбора пеш барем. Ина бо як тай дигаш батаре қатиян, бо як қисми дигараш заряд қати боира мебардори. Чирқ парқ намехе минут али шидистае кане о ҷунбид. Чизако интерес, марҳамат. Инаш бо то хурдиста. Ва машина вақтиш али шид, чие, секунд гузарондиста. Короче, самолет так иш бо инахеле механика исус то мехӯра. Ай Ролекс хушрӯтара бихӯрем, бо кишти дар Хитой чие, чӣ кор кунем, чӣ бизнес кунем?